مورا میگفتن خزه اولود Street stars فقیرو بیت تو باز قدیمو بزه بای به چی پاریدن لیش نگم نزنم Gasto nada چی خانوید کدسی هم دا ضعیفی بایدودگی هم دا میلن ساندیوزی خیرا مکنیم باروبار Салом тамошобини муҳтарам, ин барномаи Rap News аз канали Rap Portal ва ман бо шумо Забиров. Мастер Сура я треки ошиқи хонда ки Маҷнун ном дора ва барои кадом духтараки ҳисорие мехона. барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RapTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк меона дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RapTJ гузоред, яъне дар сайти RapTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RapTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RapTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RapTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор kunand. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RapTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RapTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RapTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rap.tj бошед. Бенаиб да доди худо диш зад. Ба фирон Бенаиб фикр мекунад ки бе ҳеҷ ай батл паридагӣ ай. Вале доди худо зарани гуфтагӣ буд ки кадом иштирокчии батл агар бе тайёрии хуб биёе, яъне тайёрии соз надошта боша, агар батл баромад кунад, вай қатъи ҳарифаш ай батл мепаранд. бениҳоят дарди безе бай бе чӣ паридан гӯё ғалтидему дигаро ай пиштмо хандидан. Клипи Сиван дар рӯзҳо маъқул шид. Дар як барномаи Ҳисор медиа ду блогери рус тамошо карданд клипи Марашумбини Сивана ва ай оператор хоҳиш карданд ки бо Сиван ҳамсуҳбат шаванд, барои ки бениҳоят сахт клип маъқулшон шудагӣ. Як клипа 3 бор подряд тамошо кардагӣ. Кепасо Азия бо ҳамроҳии Наиф як треки нав бироварданд ки метавонед треки ай канали Кепасо Азия дастрас кунед ва гӯш кунед ва ҳаловат баред. Рамео қатъи Лео Мастер як треки ошиқии нав хонданд. И Лео вақти шуда қатъи ленд буд, фақат андер мехонд. Ва вақте ленд лирикада гузашт, Лео Мастер ҳам лирикада гузаштагӣ. Трека метавонед дар канали Лео Мастер гӯш кунед. Марио як треки нав тайёр кардааст ки номи трек Тим Даврон ай ва барои варзишгарои парчамбардори миллати давлат монай. Дастгирӣ мекунем ба чора. Дили ки бечораро дар барномаи Кофтуко маҷбур карданд ки BIG-ро ҳар гап бига ва бига хито медоне, на ақл дора, на тамиз. Сразу ответи жёстки дод. Салом алайкум BIG бародар, ты чӣ қаноид кадеси ҳам да заифи бойдудагӣ ҳам да мейлан. Хеле бисёгнад накибратам. Хиткади гапчапа. Салом алайкум BIG бародар, ты чӣ қаноид кадеси ҳам да заифи бойдудагӣ ҳам да мейлан. Хеле бисёгнад накибратам. Хиткади гапчапа. Десант қатъи Сиван ки ҷойда шиштагиам байт хонда. Десант тайёрии батл табин, деми падарка нест. Холовский YouTube канали Хичак шудагӣ ва номи каналаш Холовский Music ва охирон трекша бо ҳамроҳи Скорш партофтагӣ алакай. Ай сипас навигариёи Холовскийро дар каналаш метавонед тамошо кунед. Марио дидав дониста ки BIG-ро ай батл доди худо ай пишти аққуратош паронд ва сторис карду гуфт ки BIG касе тиро ай батл парондак беақл ай. BIG нава как ма батли тиро тамошо кардам, гуфтанем ки бесаводан ама одамое ки тиро ай батл парондан. Ба худо гапр надорам, чемпион маладес. Фавик клипи нав тайёр кардааст ки номи клипаш Зиндагӣ. Камеша метавонед тамошо кунед. Эмкарам хаб нест ва дум ба дум трек тайёр кардааст. Интизор шавед.
Rayder bu amroyi Karleon jak trek xondan ki ay uparanım dura. Rostiga buna fahmidim ki treki de daxil dura. Kuşumo gush kine va fikrotona da komentara navisen trek baroy ki ay. Moram meguftan kheze aulud Baro ki ujada mo bedem Keş, o şikoda savedu desay ki bari arusoshon chkhali gul baran. Va ez bogiyoy vatanmon halovat burdestay. گلوی تنج بدن که همجا نخلی اگر گلی زرده بودین جدا مشین خطی عرستان دوچنین گلوی سرخه بودین دستش بگردین تنج کردین نکن بابا کام طرفای سنتر ده تو بخرانمی کروشی کبیر Reim, bu amroyi Klaus ya treki naubro vardan ki kamikadze nundura. Vakase duzdori repi Rusiya marama treka gush kne. Profesor M, klipin navi malimi teor kadesa. Ba gufti khadash, hamakasa intizor misham klipa. Salam aleykum dostoni aziz mehrabon. Klipi nava intizor shade. Klipi malimi Anen, ya treki navi egoist bro, ki cover da treki egaisti navai ai. Ibacha talandura, vale agar trekoi khicha brora. Street Stars Boss, ya treki nav bro var, chista baroy faqiro. Gush meknem treka. Street Stars faqiro bitu bas qatimo kase as qatimo MC Faqa da Instagram-ში publikatsiya partovki mega დაიჯანესტაი master sura kimo დაიჯა dudbtem ura kira xtombini Klaus treki Yoronesha da kanali Xujan Pro alaka partov metendren treka gushkine Бахая что-то черт, да каналыш, я треки на партовки бародар нондура, марамадурен трека гушкне. тамошобинони муҳтарам, ин буд як чанд маълумоте ки то имрӯз мо дастрас карда пешкаши шумо кардем. Барои 20 сомонӣ кор кардан ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. Занг назанед, фақат дар Telegram нависен ва онҳо ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳанд ва шумо соҳиби 20 сомонӣ мешавед. То барномаҳои оянда, хайр.